Repetitor Mobi ин онлайн платформа барои омодагӣ ба имтиҳоноти Маркази Миллии тестӣ мебошад. Вақте мо ба барнома ворид мешавем, дар экран рӯйхати курсҳоро мебинем. дар кунҷи боло тугмачаи плюсро мебинем, ки тавассути он шумо ба худ курсҳои лозимаро илова карда метавонед. зери номи курсҳо шумораи таҷрибаҳои худро аз фани мазкур мебинем, ки он опыт ном дорад. барои ба даст овардани як таҷриба ё опыт, санҷиши тестӣ як зермавзӯро ба анҷом расонидан лозим аст. дар поёни таҷрибаҳо нишондиҳандаи фоизи донишро мебинем, ки знания ном дорад. он нишон медиҳад, ки шумо курси мазкурро чанд фоиз аз худ кардаед. ҳангоми ворид шудан ба курс, номгӯи қисмҳои онро мебинем. зери номи қисмати курс шумораи мавзӯъҳо ва зермавзӯъҳои он нишон дода шудааст. зери ин ададҳо ду нишондоди фоизро мебинем. асвоина нишон медиҳад, ки шумо ин қисмати курсро чанд фоиз аз худ намудед. ва ашибки нишон медиҳад, ки шумо ҳангоми ҳалли тестҳои ин қисмат дар чанд фоизи мисолҳо хатогӣ мекунед. барои бо муваффақият аз худ намудани фанҳо ва супоридани имтиҳонот тавсия дода мешавад, ки аз ҳар зермавзӯъ, мавзӯъ ва қисмати курсҳо фоизи хатогиҳо аз 10% зиёд набошанд. дар қисми боло мо 4 тугмачаро мебинем. тугмачаи якум календари такрорҳо аст. календари такрорҳо нишон медиҳад, ки кадом рӯз кадом мавзӯъҳои мо сурх мешаванд, яъне муҳлати такрори онҳо фаро мерасад. тугмачаи дигар маълумотҳои омориро нишон медиҳад. дар ин ҷо мо рафти аз худкунии курси мазкурро дида метавонем. общая статистика, ин ҷо омори умумии курс аз чанд мавзӯъ ва зермавзӯъ иборат аст. асвоена чанд фоизи курсро аз худ кардаем ва ашибки дар чанд фоизи ҳолатҳо ба саволҳои тестӣ ҷавобҳои нодуруст медиҳем оварда шудаанд. общее количество решенных тестов, ин миқдори саволҳои тестие, ки дар платформаи Repetitor Mobi дар доираи курси мазкур ҳал кардаем. среднее количество решенных тестов в день нишон медиҳад, ки дар давоми ҳафтаи охир ҳар рӯз ба миқдори миёна чанд саволи тестӣ ҳал кардаем. ва процент повторов, ин фоизи зермавзӯъҳое, ки мо онҳоро серивақт такрор намудем ва ҳоло рангашон сабз мебошад. дар қисми поён прогресс опытов по дням. раванди ба даст овардани таҷрибаҳоро дар доираи курси мазкур дар ҳафтаи охир нишон медиҳад. тугмачаи дигар лидери курса. рӯйхати истифодабарандагони пешсаф дар курси мазкур. лидерони курсро барои ҳафтаи охир ё барои моҳи охир дида метавонем. тугмачаи охирин настройка. ин ҷо тугмачаи скрит из списка курсовро пахш намуда, курси мазкурро аз рӯйхати курсҳоятон пинҳон карда метавонед. боз ба саҳифаи асосӣ бармегардем. дар поёни рӯйхати курсҳо мо қисми цели на сегодняро мебинем. ин ҷо барнома нишон медиҳад, ки имрӯз мо чӣ қадар мақсадҳои ҳаррӯзаамонро иҷро намудаем. мақсадҳо бо опытҳо, яъне таҷрибаҳо ифода меёбанд. дар поён достижени целиро мебинем, яъне дар чанд рӯзи охир мо бетанаффус мақсадҳои ҳаррӯзаамонро иҷро намудаем. дар поёнтар мо прогресс по днямро мебинем. ин ҷо барнома нишон медиҳад, ки ҳафтаи охир мо ҳар рӯз чанд таҷрибагӣ ба даст овардаем. дар қисми боло мо тугмачаи тангамонандро бо рақамҳо мебинем. ин миқдори репонҳои ба дастовардаамон мебошад. репон асъори виртуалии Repetitor Mobi аст. репонҳоро шумо метавонед барои дарсомӯзии фаъолона дар платформа ба даст оред. агар ин тугмачаро пахш кунем, ба мағозаи репонҳо ворид мешавем ва дар ин ҷо бар ивази репонҳои коркардаамон имкониятҳои иловагии платформаро харидорӣ карда метавонем. ин ҷо тугмачаи паёмакро мебинем. дар ин ҷо ба шумо паёмакҳое меоянд, ки дигар истифодабарандагони платформа ҳамсинфҳоятон ё муаллимонатон ба шумо навиштаанд. дар кунҷи рост тугмачаи огоҳиномаҳоро мебинем. ин ҷо ба шумо оиди фаъолиятатон дар форум, лентаи синф, баҳоҳои муаллиматон гузошта ва ғайраҳо огоҳиномаҳо меоянд. дар кунҷи чап тугмачаи менюро мебинем. онро пахш намуда ба қисмҳои гуногуни барнома ворид шудан мумкин аст.